салом алайкум бародарон. мо ғарибони муҳоҷирони Москва будем. Дар спецприёмники Москва хоб будем. Мақсад ки хай сигрунаи хидо ки чи ҳукумат мон ҷумҳурияи Тоҷикистон моро ҳамин субҳ ба давлат баргардондан. Қабул кардан ҳамин субҳ хай овардан мон инамиҷа дачаи коргарҷавонон ҳамаш хуб ҷои дамгирӣ. Мақсад ки бигӯем ки ҳамаш туғрияй. Намиҷа омадем ташкилӣ ҳама чи ҳастай. Ягон чи ҷалб нестем, ҳеҷ талаб намекунад, ҳеҷ кас зурӣ намекунад. Ҳамаш хубай. Мақсад ки ҳукумати Тоҷикистон ки дидаи дигар ғарибону дигар муҳоҷирон моро якум овардан, ҳамуда миннатдории худро баён мекунем. Мақсад ки ҳамиҷа омадем хуб ҳамаш аълосифат ҳамуда чи ки мақсад карантин ҳамиқа чанд рӯзе ки боша ҳамиҷа мегардем, як ҳафтаи ду ҳафтаи ки чанд қа боша баъд ки ба хона ба пеши падару модар бармегардем. Саломат бошед.